соҳаи тандурустӣ аз самтҳои афзалиятноку калидии ҳукумати кишвар ба ҳисоб рафта, бо мақсади баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ва расонидани кӯмаки духтурон тадбирҳои мушаххас андешида мешавад. Бояд қайд намуд, ки таҳти сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳифзи сиҳатии омма ҳамчун соҳаи афзалиятнок таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардида, ҷиҳати ҳифзи саломатӣ ва нигаҳдории тандурустии аҳолӣ, пешгирии гирифторшавии одамон ба касалиҳои гуногун, беҳдошти фаъолияти беморхонаву муолиҷагоҳҳо, муассисаҳои дигари тиббӣ чораҳои муассир андешида мешаванд. бо мақсади татбиқи сиёсати кунунии ҳукумати кишвар дар самти рушду пешрафти соҳаи тандурустӣ дар вилояти Суғд аз тарафи роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят тадбирҳои мушаххас андешида мешавад. ин аст, ки ҳамасола барои боло бурдани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ, дастрасии духтурон ба дастгоҳу таҷҳизоти муосир, баландбардоштани тахассуснокии кормандон, таҷдиду навсозӣ ва бунёди иншооти соҳа, лоиҳаҳои хурду бузург ва барномаҳои соҳавӣ амалӣ карда мешавад. дар соли 2025 дар сатҳи вилоят ба соҳаи тандурустии вилоят ба маблағи 1 миллиарду 103 миллион сомонӣ маблағ ҷудо гардид, ки нисбат ба соли 2024 ба маблағи 258.4 миллион сомонӣ зиёд мебошад. ҳамаи дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои соҳаи тандурустӣ равона гардида, ин ҳам бошад зиёд гардидани маблағгузории соҳа аст, ки ин ҳам бошад равона гардидааст барои рушди соҳаи тандурустии вилоят мусоидат менамояд, аз ҷумла барои харидории таҷҳизотҳои замонавии муосир, таъмиру сохтумони муассисаҳои тандурустӣ, барои баланд бардоштани савияи дониши кормандони соҳаи тандурустӣ, ки маҳз дар соли ҷорӣ бо дастгирии бевоситаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят, танҳо дар соли сипаригашта 72 нафар табибони вилоят аз берун аз кишвар такмили ихтисос гузаштанд, ки ин ҳам бошад барои беҳтар намудани вазъи хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ мусоидат менамояд. ба ифтихори 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар вилояти Суғд бунёди силсила иншооти гуногун соҳа аз қабили Мактабу Кӯдакистон, муассисаҳои соҳаи тандурустӣ, марказҳои савдо ва хизматрасонӣ, корхонаҳои саноатӣ, чойхона, кошонаи ҳусн бунёд гардида, хатҳои обу барқ кашида мешавад. дар вилояти Суғд аз тарафи роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят тадбирҳои мушаххас дар ин самт андешида шуда, силсила иншооти муҳими соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ ба истифода дода мешавад. дар ин раванд ба бунёди муассисаҳои соҳаи тандурустӣ таваҷҷӯҳи зарурӣ равона гардида, дар доираи нақшаи болозикр зиёда аз 400 адад иншооти соҳаи тандурустӣ таҷдиду навсозӣ ва бунёд гардидааст. дар соли 2025 сохтмон ва таъмиру азнавсозии 101 иншооти соҳа, аз ҷумла бунёди 15 иншоот ва таъмиру азнавсозии 86 иншоот ба нақша гирифта шуда, пурра иҷро гардид. соли сипаришуда беморхонаи минтақавии деҳоти лоиқ Шералии шаҳри Панҷакен пас аз таъмиру азнавсозӣ ва маркази навбунёди саломатии деҳоти қалъаи дӯсти ноҳияи Деваштиҷ дар шаҳри Хуҷанд сохтмони биноҳои нави иловагӣ дар маркази клиникавии эндокринологии вилоятӣ, маркази саратоншиносии вилоятӣ ва беморхонаи шаҳрии рақами 1 бо сифати баланд ба итмом расида, аз ҷониби пешвои муаззами миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳангоми сафари корӣ ба шаҳру ноҳияҳои вилоят ифтитоҳ гардиданд. мо имрӯз табибон ғамхории падарона, заҳматҳои шабонарӯзии пешвои муаззами миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ба хубӣ эҳсос мекунем. аз ҷониби пешвои муаззами миллат санаи 18 ноябри соли 2025 бинои нави замонавӣ ба ифтитоҳ дода шуд. бинои нави замонавӣ имконияти васеи табобатӣ ташхисӣ дорад. дар муассиса ҳуҷраҳои амалиётҳои ҷарроҳӣ, ҳуҷраҳои эҳёгарӣ, қабулгоҳ, 3 шӯъбаҳои бистарикунонӣ сохта ба истифода дода шуданд. мо низ табибон аз ҷониби худ ваъда медиҳем, ки дар оянда барои саломатии ҷомеаи мардум содиқона хизмат менамоем. баробари ин дастрасӣ ба дастгоҳу таҷҳизоти муосир дар мадди назари роҳбарияти олии мамлакат қарор дошта, тамоми иншооти навбунёд бо навтарин дастгоҳ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. ҳамзамон давоми соли 2025 бо дастгирии вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят ва дигар сарчашмаҳо ба маблағи умумии 41.9 миллион сомонӣ дастгоҳу таҷҳизоти нав харидорӣ гардид. дар ин дора аз ҳамаи сарчашмаҳо ба миқдори 1397 адад таҷҳизоту лавозимотҳои тиббӣ ба маблағи зиёда аз 41.9 миллион сомонӣ
ба муассисаҳои тандурустӣ таҷҳизоту лавозимотҳои тиббӣ харидорӣ ва дастрас гардид. Қайд кардан ба маврид аст ки дар соли сипарӣ гашта бо дастгирии бевоситаи вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон низ ба маблағи 17,9 миллион сомонӣ таҷҳизот, лавозимот ва дорувориҳои зарурӣ ба сатҳи вилоят дастрас гардид. бояд тазаккур дод ки дар вилоят 944 муассисаи нигаҳдории тандурустии давлатӣ аз ҷумла 136 муассисаи сохтори госпиталӣ ва 808 муассисаи сохтори кӯмаки аввалияи тиббиву санитарӣ фаъолият доранд. илова бар ин 293 муассисаи тиббии хусусӣ аз ҷумла 157 шахсии ҳуқуқӣ, 58 намояндагӣ ва 78 соҳибкори инфиродӣ бо фаъолияти тиббӣ машғул ҳастанд. аҳли кормандони соҳаи тандурустии вилоят бо азму иродаи қавӣ ва сайқали донишу малакаи касбӣ талош бар он доранд то бо истифода аз чунин шарту шароит барои боз ҳам беҳтару хубтар намудани хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ дучанд заҳмат кашанд.